салому бозам салом мухлисони Барселона. Инак чанд рӯзи бе Месси буданҳо дар Барселона ҳам пушти сар шуд. Албатта дар бораи Месси хоҳем гуфт. Бе ин намешавад, дар ҳоле ки шайхҳои араб аллакай барои омадани ӯ манораи Эйфелро иҷора гирифта як тӯи калон барпо карданиянд. Рафтани Месси ба дунбол миллионҳои евро ба Барселона зиён меорад, ки дар ин бора ҳам хоҳем гуфт. Аммо ғайр аз Месси дар бораи Морибау, Каутино ва ҷураи Месси Серхио Агюэро ҳам чизаке мегӯем. Агар омода бошед, пас таксариҳоро баланд монда поза бошо гирифта бошед ки сар мекунем. Дӯстон, рӯзи 11 август суперкубоки УЕФА мегузарад байни Челси ва Виларреал. Дӯстони мо аз 1-x дар ин рақобат Челсиро фаворит меҳисобам ва ман риск кардам маҳз ба ғалабаи Челси ставка хоҳам кард. Бо он коэффициенти 1.86 пешниҳод мекунам ва ман 750 рубл ставка мекунам, яъне $10. Шумо ба ин бозӣ метавонед на тарзида то $10 ставка кунед, зеро махсус дар ин рақобат ставкаи бериск амал мекунад. Дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Имконатро аз даст надиҳед. Мориба бо Барселона забон наёфт ва бо эҳтимоли зиёд ин тобистон ӯ ҳайати дастаи каталониро тарк мекунад. Барселона ба Мориба шартномаи нав пешниҳод кард ки бар тибқи он давра ба давра маош боло бардошта мешуд, аммо ӯ қабул накард. Дар ҳамин маврид РБ Лейпциг завқманди харидории Мориба шудааст. Пештар аз ин чанде аз дастаҳои серия А ҳам хостори Мориба буданд, аммо Барселона бораи бозингари 18-солаи худ аз 15 то 20 миллион евро мепурсад, ки ин нарх харидорро мегурезонад. Аммо Барселона бо Мориба қарордод имзо карданӣ нест ва шояд дар нархгузорӣ андаке паст низ биёяд. Муҳим ин ки ҳам Барселона ва ҳам худи Мориба ба рафтани ӯ аз даста зид нестанд. Агар фаромӯш накарда бошед, дар нашрҳои пешин гуфта будем ки агар нисбати Каутино ба Барселона пешниҳоди хуб шавад, ӯро албатта мефурӯшанд. Ин дар ҳолест ки ҳамагӣ чанд рӯз пеш сармураббии Барса Роналд Куман роҳбарияти клубро огаҳ карда буд ки ба бозингари бразилиягӣ дар мавсими нав умед мебандад. Аммо Барселона Каутиноро ба Эвертони Англия пешниҳод кард. Бояд гуфт Филиппо яке аз бозингарони гаронарзише мебошад ки қариб аз ҳама маоши зиёд мегирад ва барои Барселона фурӯхтани ӯ ба фоидаи кор аст. Иллат ин аст ки ин бечораро имрӯз касе намехарад. Рафа Бенитес мехоҳад ки аз ҳисоби як бозингар хатти нимувизати Эвертонро қавӣ кунад, аммо ин бечора ҳам бо назардошти маоши калони Хамес Родригес ва боз чанд чунин бозингар наметавонанд ки бозингарони навро харидорӣ кунанд. Бенитес Каутиноро ҳангоми бозӣ дар Интер хуб медонад ва хостори овардани ӯ аст, аммо гуфти бобои ғулом худо гира ҳамин камбағалира. Серхио Агюэро ҳанӯз як бозии расмӣ дар чемпионат дар ҳайати Барса накарда боз барои муолиҷаи зонии худ рафт. Ин маротиб бар тибқи тахминҳоу каму ғам не 2.5 моҳ бояд пои худро тавбат кунад. Мавсими гузашта Агюэро дар Мансити ҳамагӣ 12 бозӣ карду дар лазарет нишаст ва бо ҳамин ҷароҳати дошта ба Барселона гузашт. Акнун он дард рӯ задааст ва бозингари аргентинӣ дар бозиҳои аввали мавсим Барсаро кӯмак карда наметавонад. Аҷоиби ин аст ки то ҳамин дирӯз ки Месси дар Барса буд, пои Агюэро сият буд ва ягон шикоят надошт, аммо бо рафтани Месси аламҳои ӯ тоза шуда дарди зонуаш ҳам авҷ гирифт. Зиёда аз ин хабарҳое ҳам паҳн шуданд ки Агюэро баъди рафтани Месси аз Барса меравад. Агенти ӯ роҳҳои юридикӣ қатъ кардани шартномаи ӯро бо Барселона ҷустуҷӯ дорад. Акнун хабари нав, шояд ҳамроҳ бо тавбати пои худ Агюэро дарди рафтани Мессиро таҳаммул мекунад. Охир ӯ маҳз барои бозӣ кардан дар як даста бо Месси ба Барса гузашта буд. Рафтани Месси аз Барселона агар 1 миллиард зиёни маънавӣ ба мухлисон оварда бошад, пас дар пушти рафтани ӯ албатта талафоти иқтисодӣ низ хеле калон хоҳад буд. Хотиррас мешавем ки Лионел Месси дар муқобили ҳама кӯшишҳои роҳбарият ва худи ӯ натавонист ки шартномаи худро бо Барселона идома бидиҳад ва акнун ӯ Барселонаро тарк гуфт. Фирмаи колстангии Бренд Финанс талафоти Барселонаро аз рафтани Месси 11% ки баробари 137 миллион евро мебошад унвон мекунад. Албатта дар ҳамин ҳоли бепулӣ ин хеле маблағи бузург аст, аммо акнун чизе шуд ки шуд. Дар ҳамин бастагӣ Халифа бин Аҳмад Алтани, бародари соҳиби ПСЖ Тамима бин Ҳамад Алтани гуфтааст ки собиқ форварди Барселона ба ПСЖ гузариш мекунад ва муддати 72 соати охир ӯ ба Париж мерасад. Аммо хабарҳои расида дар ин бора муқобили ҳам мебошанд. Агар шайхҳои араб аллакай ба шарафи омадани Месси дар Париж тӯй дошта бошанд, пас худи ӯ дар ҳамин маврид бо Суарес дар хонаи худ чақчақ дорад, менависад Ла Секта ва Антена Се Мария Гаридо. Агарчи аллакай нисфи Фаронса бахусус мухлисони ПСЖ ӯро ин шом ӯро дар фурудгоҳ интизорӣ кашиданд. Яке аз инсайдерҳои шинохта Фабрицио Романо ҳам тасдиқ мекунад ки Месси ҳанӯз дар Каталония дар хонаи худ мебошад. Падар ва агенти ӯ ба тахт кардани ҳуҷҷатҳои лозима банд мебошанд ва танҳо замоне ки ин ҳама ба анҷом мерасад, Месси ба Париж парвоз мекунад.
албатта рафтани ӯро аз барса то дер боз мо шумо пайгирӣ мекунем ва ҳар як кори мешударо хоҳем навишт. Аммо оё мумкин буд ки Месси аз барса наравад? Аз гуфтаҳои худи ӯ, Лапорта ва президенти Ла Лига Хавиер Тебас мо фаҳмидем ки ин кор дигар номумкин аст ва қоидаҳои мавҷуда имкон намедиҳад ки Месси дар Барселона бозӣ кунад. Аммо дар ҳамин бастагӣ Станислав Ренкевич, чи ба футболи Испания сару кор дорад, навишт ки қонунгузории Испания намегузорад ки як футболбоз бе ягон маош бозӣ кунад. Аз соли 2017 бояд футболбозони сегунда на камтар аз 4000 евро бояд бигиранд. Футболбозони Ла Лига бошанд на камтар аз 6500. Албатта ин маблағ дар қиёс ба маош ва шаҳрномаи Месси хандаовар аст. Аммо гап сари 59% кам кардани маоши ӯ меравад ки худи Месси ба он розӣ буд. Ренкевич дар идома менависад ки бар тибқи ҳуҷҷати мавҷуда ки як футболбоз метавонад маоши ҳадиаққали худро бо кафолат бигирад. Аммо инҷо дар бораи 50% ягон гап нест. Хулас намедонам Стас бо ин гуфтааш ба чӣ ишора мекунад, аммо ду мардаки масъул, ду президент Хавиер Тебас ва Жоан Лапорта оламро бовар кунониданд ки бастани шартнома бо Месси ғайриимкон аст ва фикр намекунам ки онҳо инҷо гуфти Игнат Петрович блефоват кунанд, зеро ин на он коре аст ки метавон дурӯғ гуфт. Шумо тасаввур мекунед ки агар рӯзе маълум шавад ки ин ду нафар дурӯғ гуфтанд ё худи Месси барои пул шуда ба ин гапҳо дода шуд, агар қиёмати калон дар олам нашавад ҳам як қиёмати хурд дар Испания мешавад ва ин аниқ аст. Ва бозам бар тибқи охирин хабарҳо ҳуқуқшиносони Месси барои таҳлили пурраи ҳуҷҷатҳо якчанд вақт пурсидааст ва аҷибаш ин аст ки Месси ҳам барои рафтан ба Париж чандон саросима нест ва дигар бора ба Ибис рафт ки чанде пеш онҷо дар истироҳат буд. Аз ҳам аҷибаш ин аст ки Жоан Лапорта ҳам рухсати кӯтоҳмуддат гирифта тамоми корҳо ва ҳалли масъаларо ба ӯҳдаи шахси бовариноки худ гузоштааст. Ана ҳамин хел гапҳои хубу ганда ки мо онро пешниҳоди шумо кардем. Қазоват ва қабулашон ба дасти шумо аст. Агар андешаҳои худро нависед ва мондани як лайкро фаромӯш накунед, мо аз шумо хело розӣ мешавем. Дар ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.